аз рафти корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи барқи оби Роғун ҳамкори мо Абдуваҳоби Абдусаттор ва Аҳлиддини Карим гузориш омода намуданд. барои ба даст овардани истиқлолияти энергетикӣ азму талоши бунёдгузорони нерӯгоҳи барқи обии Роғун ки имрӯз зиёда аз 16 000 нафарро ташкил медиҳанд бештар буда, онҳо бо ҳисси баланди масъулият корҳои сохтмониро саривақт ва бо сифати баланд ба анҷом мерасонанд. дар тамоми иншооти нерӯгоҳи барқи обии Роғун аз ҷумла пештарғот, нақби сохтмонии қабати сеюм, толори мошинҳо, бинои трансформаторҳо, майдончаи васлгарии генераторҳо, бинои дастгоҳи пӯшидаи тақсимкунандаи элигазӣ ва конҳои захираи маводи сангу шағал дар тамоми фасли сол корҳо бо суръат пеш мераванд. азму талоши бунёдгузорони ин иншооти гидроэнергетикии мамлакат танҳо ба он равона шудааст ки дар муҳлати пешбинишуда навбати аввали нерӯгоҳ, яъне агрегати якуми он мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. нерӯгоҳи барқи обии Роғун ки тақрибан 70 километр болотар аз нерӯгоҳи Норак ҷойгир аст, ба ҷуз толори тақсимоти қувваи барқ ва идоракунии он, дигар иншооти ин нерӯгоҳ дар зери замин сохта шудааст. иншооти асосӣ ва ёрирасон ин ҳам бошад нақбҳои сохтмонӣ, обпарто, ноқилӣ, нақлиётӣ, толори мошинҳо ва бинои трансформаторҳо, дарвозаҳои асосӣ ва ғайра дар қалби кӯҳ бунёд гардиданд ки ҳар яке аз он вазифаи худро дорад. дар толори мошинҳо ки иншооти асосии нерӯгоҳ ба ҳисоб меравад, корҳои сохтмонӣ вусъат меёбад. барои ҷойгиркунии 6 агрегат ки иқтидори комили он 3600 мегаватт мебошад, дар ин мавзеъ корҳои омодасозӣ ва гузоштани лавозимоти зарурӣ идома доранд. аз ҷумла корҳои нақбканӣ дар қисмати агрегати рақами 4 идома дошта, дар ин ҷо наздики 150 метри мукааб бетон хобонида шудааст. ҳамзамон зонуқубури ҷабанда ва конуси агрегатҳои рақами 5 ва 6 васлу насб гардида, корҳои бетонрезӣ дар атрофи конуси қубури ҷабандаи гидротрубинаи рақами 5 ба анҷом расидааст. мутахассисон мегӯянд, сифати корҳо дар толори мошинҳо ҷавобгӯи талабот буда, тамоми тадбирҳои бунёдӣ шурӯъ аз омодасозии мавзеъ то ба бетонрезиву анкербандии сақфу деворҳо бо низоми хоси сохтмонӣ аз рӯи стандартҳои бехатарии муҳандисӣ амалӣ карда мешавад. корҳои бетонхобониро дар қисмати агрегати 5 ва 6 ба итмом расондем ки ин қисматҳоро ба дасти васлгарони таҷҳизотҳо додаем. дар агрегати 5 бошад, аллакай мо корҳои арматурбандии атрофи камера спиралиро ба анҷом расонидем ва корҳои бетонхобонӣ идома доранд. дар ин қисмат фақат барои як агрегат то тарози 974 ки ин парчи толори мошинҳо мебошад, зиёда аз 4035 метри мукааб бетон хобонида мешавад ки айни замон 835 метри мукааби он аллакай хобонида шудааст. арматурбандӣ фақат дар атрофи камераи спиралӣ 219 тоннро ташкил медиҳад ки аз ин 219 тонн 180 тоннаи вай аллакай васлу насб карда шудааст. айни замон дар қисмати агрегати рақами 5 ҷамъоварии статори турбина идома дорад. то имрӯз корҳои васлкунии таҷҳизоти нахустин агрегатҳои нерӯгоҳи барқи обии Роғун ки дар марҳилаи аввали фаъолият истифода хоҳанд шуд, бо сифати баланд амалӣ гардида, қисми асосии корҳо иҷро гардидаанд. айни замон дар толори мошинҳо дар як чанд самтҳо таҷҳизотҳои гидротурбинӣ ва таҷҳизотҳои гидрогенераторӣ васл карда шуда истодаанд. аз ҷумла дар майдончаи васлгарӣ аз таҷҳизотҳои гидрогенераторӣ статори генератор, ротори генератор ва подпиядник васл гарда истодаанд. дар майдончаи муваққатӣ бошад статори генератори 5 ва шахтаи турбинаи 6 ва сарпӯши турбина бо дарвозаи ҳалқагӣ ва қисмати поёнии ҳалқагии калсо бо нижни калсо ҳисоб карда мешавад, ҷамъу гир карда шуда истодааст. дар кратери 6 дар ин ҷо таҷҳизоти гидротурбинӣ аз ҷумла
камераи спиралӣ васл карда шуда сатри гидротурбина ва камераи спиралиро бо аз санҷиши гидравликӣ гузаронида шудааст. дар бинои трансформаторҳои нерӯгоҳ низ тамоми корҳои омодасозӣ, бетонрезӣ ва мустаҳкамкунии иншоот, бахусус гузоштани анкерҳо ва инфрасохтори зарурии хизматрасон барои таҷҳизоти танзимкунанда бо сифати баланд амалӣ карда мешаванд. айни замон дар ин ҷо васлу насби оҳанфурӯзот ва бетонрезӣ бо вусъат пеш меравад. тибқи маълумоти масъулон дар бинои трансформаторҳо ҳаҷми умумии корҳои бетонӣ зиёда аз 7000 метри мукааб ва оҳанфурӯзоти васлу насбгардида 536 тонаро ташкил медиҳад. ҳастанд мо дар ин ҷо айни замон ва корҳои бетонхобонӣ, арматурбандӣ, васл насби бағалаҳои дарвозаҳои қубурҳои ҷабанда машғул мебошем. сифати корро дар ин самто дар доираи меъёрҳои сохтмонӣ байналмилалӣ ба роҳ монда шудааст, ки ҳама замон комиссияи техникӣ ки чихеле ки гуфтем аз озмоишгоҳи марказии сохтмонӣ, аз раёсати назорати техникӣ, назорати муаллифии лоиҳакаш назорат мебаранд. нақби сохтмонӣ қабати сеюм низ аз иншооти асосии нерӯгоҳ ба ҳисоб меравад. дар ин иншоот дарвозаҳои асосӣ, садамавӣ ва таъмирӣ дар ҳолати зарурӣ барои пешгирӣ аз фишори баланди об хизмат мерасонанд. бо таваҷҷӯҳ ба ин нақбҳои амудӣ ва устувории дарвозаҳо ҳамаҷиҳата омӯхта шуда бо истифода аз варақаҳои махсуси оҳанин бунёд гардидаанд. корҳои нақбканӣ дар иншооти асосӣ пурра ба анҷом расида, дар шахтаи вертикалӣ ва гузаргоҳҳои дастрасӣ ба он идома дорад. имрӯз коргарону мутахассисон дар баромадгоҳи нақби қабати сеюм ба корҳои сементатсионӣ машғул мебошанд. ёдовар мешавем, ки нақби мазкур 1794 метр дарозӣ дошта, дар як сония имконияти ғунҷоиши 3500 метри мукааб обро дорад. корҳои сохтмонӣ дар бинои дастгоҳи пӯшидаи тақсимкунандаи элигазӣ низ бо суръат идома дорад. ин бино аз ду қисмат, ҷои насби дастгоҳи пӯшидаи тақсимкунандаи элигазӣ ва бахши технологӣ иборат буда, тибқи иттилои мутахассисон иҷрои корҳои сохтмонӣ дар бинои асосӣ 98%-ро ташкил медиҳад. имрӯзҳо дар бинои дастгоҳи пӯшидаи тақсимкунандаи элигазӣ барои омодасозии фарши махсус мутахассисон фаъолияти назаррас доранд. тадбирҳои бетонхобонӣ ва арматурбандӣ бошад дар қисмати дигари бино, ки ҷои идоракунии дастгоҳи пӯшидаи тақсимкунандаи элигазӣ ва интиқоли барқ арзёбӣ мешавад, шабонарӯзӣ бо сатҳу сифати баланд пеш мераванд. ин иншоот хизматаш барои барқе ки аз агрегат истеҳсол мешавад, барои қабул кардан ва тақсим кардан ба шабакаҳои берунӣ хизмат мекунад. сохтмони ин иншоот бошад охири ои октябри соли 2016 стар шуда то имрӯз давом дорад. корҳои сохтмонӣ васлгарӣ то имрӯз тахминан то 98% иҷро шудааст. ҷамъияти саҳомии кушодаи тоҷик гидроэлектромонтаж дар давоми сохтмони дастгоҳи тақсимкунандаи пӯшидаи элегазаи 500 ва 220 киловолта дар қисматҳои васли заминпайванд, шабакаҳои равшанидиҳӣ, ҳавогузарҳои шабакаҳои ҳавотозакунӣ, шабакаҳои оташхомӯшкунии долонҳои ноқулгузар ва дар қисмати васли конструксияи металлии ноқилгузар корҳои сохтмони васгариро ба анҷом расонидааст. ба таъкиди мутахассисон моҳи феврали соли равон насби дастгоҳҳои замонавии пӯшидаи тақсимкунандаи элигазӣ пешбинӣ гардидааст. дар ин мавзеъ 7 ширкати сохтмонӣ бо ҷалби беш аз 400 нафар коргарону мутахассисони маҳаллӣ дар ду баст фаъолият доранд. дар солҳои 2016-2017 таҷҳизоти асосии дастгоҳи тақсимоти пӯшидаи элегазии шиддати 500-220 киловолт пурра аз тарафи заводи истеҳсолкунанда тайёр гардида, аз тарафи намояндагони фармоишгар дар ду марҳила қабул карда шуд. айни замон миқдори зарурии таҷҳизоти дастгоҳи тақсимоти пӯшидаи элегазӣ дар анбори фармоишгар ворид гардида,
در روزهای نزدیک یعنی اول ماه فوریه وصل و نصب آن به نقشه گرفته شده است. вусъати корҳои сохтмонӣ дар пешдарғот қисмати поёнии сарбанди нерӯгоҳи барқиёбии Роғон натиҷаи заҳмату талоши шабонарӯзии коргарони муҳандисию техникии ин иншооти гидроэнергетикии мамлакат ба ҳисоб меравад. акнун дар асоси лоиҳа сатҳи пешдарғот ба нишондоди 1065 метр баландтар аз сатҳи баҳр расонида мешавад. то ин замон барои расидан ба нишондоди 1050 беш аз 2 миллиону 700 ҳазор метри мукааб сангу шағал ва дигар маводи зарурӣ истифода гардидааст. барои ин кор ба мо лозим аст ки боз 511 ҳазор куб ҷинсҳои кӯҳӣ рехта шиба кунем ва имрӯз корҳо аз рӯи тамоми талаботҳои меъёрҳо ба роҳ монда шудааст ва ягон проблема вуҷуд надорад. то давраи серобӣ аллакай ин кор ба анҷом расонида мешавад. мутахассисон мегӯянд дар ин давра барои бунёди пешдарғоти нерӯгоҳ тамоми масолеҳи зарурии сохтмонӣ саривақт дастрас гардид ва баъди муайян кардани сифати он истифода шудаанд. барои садди асосӣ бошад дар қисмати поёни пешдарғот аллакай корҳои ҳимояи қабати намак яъне дар нақби ҳимояи қабати намак аллакай пурра тоза карда шуд ва дар он ҷо корҳои имрӯз васлу насби лӯлаҳои филизӣ абичайкҳо давом дорад ва аллакай аз 59 дона 7 донаи он насб шудааст ва корҳои бетонӣ давом дорад. ва инчунин тоза кардани асоси ядрои асфалтобетоние ки дар садди навбати аввал дар назар дошта шудааст имрӯз корҳо идома доранд. имрӯзҳо дар маҷмӯъ барои анҷоми корҳои сохтмонӣ дар ҳама қитъаҳои рӯизаминӣ ва зеризаминии нерӯгоҳи барқи обии Роғон 2854 мошину механизм истифода мешаванд. аз сифати хуби корҳои сохтмонӣ ва ҳамчунин рӯҳияи болидаи бунёдгузорони ин коқи нурофарин бар алоаён аст ки онҳо дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро оид ба устувору босифат анҷом додани ҳар як амали сохтмонӣ сармашқи кори худ кардаанд. зеро ин иншооти гидроэнергетикии мамлакат бо дастгирию роҳнамунсозии пешвои муаззами миллат ва азму иродаи халқи бузурги тоҷик сохта мешавад.